вақте ки мо соли 1991 соҳиби истиқлолӣ ба даст овардем, дар тамоми ҷанбаи ҳаёти мардуми тоҷик дурахшониву навгонӣ ва пешрафти ҳамаи соҳаҳо ба вуҷуд омад. маҳз дар варзиш низ имкониятҳо ҷиҳати такмили ҳунар ва иштирок дар мусобиқаҳои берун аз тоҷикистон бештар шуданд. аввалин комёбиҳо дар арсаи ҷаҳонӣ ба паҳлавонони кишвар насиб шуд ва ибтидои ҷилои дастовардҳо низ ҳанӯз солҳои нахустини соҳиби истиқлолии мамлакат ба вуҷуд омад. имрӯз мо атрофи ҳамин пирӯзиҳо ҳарф мезанем ки ҳамаи он мутааллиқ ба маҳорати яке аз варзишгарони номии мамлакат Нурулло Лоиқов мебошанд. Нурулло Лоиқов мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, устоди хизматнишондодаи варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, довари дараҷаи байналмилалии экстракласс, иштирокчии бозиҳои 27-уми Олимпии Аталанта, иштирокчии бозиҳои 28-уми Олимпии Афина. қаддами аввалини Нурулло Лоиқов баъд аз ормонҳои чандин ҳазорсолаи мардуми тоҷик ҳамчун муаррифкунандаи миллат соли 1993 дар шаҳри Нижний Новгороди Федератсияи Россия дар чемпионати ҷаҳон оид ба самбо буд ки онро метавон аввалин падидаҳои рушди варзиши тоҷик ва комёбии оламшумул арзёбӣ кард. аввалин бор соли 1993 вақте ки мо аввалин бор даъватнома ба мо ҳамчун давлати соҳибистиқлол омад, мо ҳамчун метавонистем ки дар ин мусобиқа тоҷикистони азизи худамонро муаррифӣ кунем. аз ҳамин лиҳоз соли 1993 дар ин даста Хайрулло Назриев, Саид Аҳтам Раҳимов, Сайриддин Икромов, Саидшоев дар байни наврасон гӯштин гирифтанд, Сабоҳат Исмоилова дар байни занон бигем ӯ ҳам иштирок карданд дар ин чемпионати ҷаҳон. мо дастаи тими ҷумҳурии Тоҷикистонро гирифтем, сафар кардем ба шаҳри Нижний Новгород. аввалин мусобиқа буд, неки дар ин мусобиқа ба бисёр дастовардҳои хуб ноил шудем. Саидшоев дар байни наврасон чемпиони ҷаҳон гардид, Сайриддин Икромов ҷои сеюмро гирифт, Хайрулло Назриев дар вазни 90 килограмм соҳиби медали нуқра гардид, Сабоҳат Исмоилова ҷои дуюмро гирифт, ман худам ҷои чорумро гирифтам дар ин чемпионати ҷаҳон. партофте ки мо мушоҳида мекунем, саҳифае ки боз як ҷолиби таваҷҷӯҳ ҳам буд дар чемпионати ҷаҳони самбо, ки ин хотирот барои шумо алон чӣ гуна пеши назар меояд? нағз аст ки ёдоварӣ мекунем, бисёр чизро бо ба хотир овардем. ин ҳарифи ман аз намояндаи Штатҳои Муттаҳидаи Америка буд. мо даст ба гиребон шудем, бо ҳисоби 8-7 ман ғалаба кардам. вақт тамом шуд, 7 ба ҳисоби 8 ман ғалаба кардам. аввал вақт мумкин дарозтар мешуд, ман аллакай мумкин ки мусобиқаро бой медодам. дар рақобате ки мебинем боз ҳам алон як саҳифаи дигарро пеши назар меорад ва хотироте ки буд дар чемпионати ҷаҳон бисёр ҳам боиси ёдоварист фикр мекунам. бале дар инҷа
мураббӣ аҳтам раҷабов ҳам иштирок кардан, мухлисӣ кардан, назриф хайло ҳам дар ҳамин ҷо мухлисӣ кардан ки бисёр муҳориба сахт шиддатнок гузашт. ҳисоб 8-7 худша амира мегӯяд, исбот мекунад амира. ва сабаби ҳамон кашол наёфтан ё ишорае буд ба маънои оне ки агар тӯл мекашид каме боиси нороҳатии шумо мешуд. Ин аз чӣ боис буд аз нигоҳи шумо? ҳар варзишгар вақти тайёр мешавад ба мусобиқа, ҳамун чӣ хел тайёр аст худаш медонад. ҳамун қувваи ман ба ҳамун қадар вақт дарасид. агар вақт зиёдтар мешуд, ман ҳамун натиҷа чӣ мешуд намедонистам. мумкин мебохтам, мумкин мебурдам. ман худам ҳис кардам ки ҳамун қувваи ман ҳамун қадар расид. ҳамун қадар вақт тайёр будам ман. қадам устувор буд соли дуюми замони соҳиби истиқлолии кишвар буд, соли 1993. ин ҳам бисёр ҳам дар ҷабҳаи варзиш дастовардҳои замони соҳиби истиқлолӣ бисёр ҳам неъматҳои бебаҳо буданд ва зинаи чорум албатта барои шумо кофӣ набуд, ман фикр мекунам, аммо ин ҳам як марҳилаи таҷриба маҳсуб меёфт. чемпионати ҷаҳон мусобиқаи сатҳи баланд аст. мусобиқа ман чорум шудам. бинед ки дар аввалин мусобиқа дута медали нуқра, якта медали тилло байни наврасон, якта медали биринҷӣ, ин дастоварди калон аст. ҳатман ман барои медали худам хурсанд шудам, ин ҳам дуруст нест. барои ҳамин варзишгарон дигар хуб баромад кардан, ман қатори ҳамо хурсандӣ кардам. барои ҳамаи миллати тоҷик як натиҷаи хуб буд. ин бигем ки таърих буд, саҳифаҳои аввалини таърих буданд. ё таърих гоҳ аст ки ормонҳои деринаи халқи тоҷик дар самти натиҷаҳои шоёни мусобиқоти сартосарии минтақаи осиё ва ҷаҳонӣ ҳам маҳз дар замони соҳибистиқлолии тоҷикистон рӯи саҳифаи варзиши меҳан ҷилвагар шуданд. баъди аз миён рафтани маҳдудият, бори нахуст ҳайати мукаммали гӯштингирони мо бо сарварии мураббиёни тоҷик ба майдони зӯрозмоиҳои таҳамтанҳои номии сайёра баромаданд ки ин матлаб таърихи беш аз 100-солаҳоро низ доро мебошад. замони соҳиби истиқлолии мамлакат ба паҳлавонон ҳам бисёр имкониятҳои фарроғ дод ва дар бозиҳои осиёӣ шаҳри хиросимаи ҷопон соли 1994 иштироки мунтахаби ҷудо ва варзишгарони тоҷик ин ҳам шараф буд. мусобиқаи аввалин бозиҳои осиё буд ки мунтахаби тоҷикистон ҳамчун давлати мустақили соҳиби истиқлол иштирок мекарданд. албатта таърих аст. барои мо дар ҳамаи вазнҳо намояндагимон буд. зери роҳбарии устод шодраҳон акаи саимӣ раҳимов сафарбар шудем. ногуфта намонад ки аввалин бор дар таърихи варзиши тоҷик дар бозиҳои осиё аввалин медалам дудочиҳои мо назриф хайло гирифт, дар вазни 86 килограмм сазовори ҷои сеюм шуд дар ҳамин мусобиқа. аввалин медали бозиҳои осиёи тоҷикистон ҳамин варзишгар ба даст оварда. ин барои мо фахр аст, барои дудочиён. ман дар ин мусобиқа баромад кардам, ҷои ҳафтумро гирифтам. дар ин мусобиқаи бозиҳои осиё дар вазни аз 100 боло иштирок кардам, ҷои ҳафтумро гирифтам. хайрулло назриф ҷои сазовори медали биринҷӣ гардид. саидаҳтам раҳимов ҷои панҷумро гирифт дар ин мусобиқа. ва чун ба ҳамон саҳифа бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем, варзишгари хитой, бале 170 килограмм мебошад. ман аз 100 ки боло буд дигар вазн нигоҳ намекунам. 101 кило бошид гирифтан гӯштид мегирид, ба 100 боло кишид. ман вазни вай 170 кило буд. мо баробар гӯштин гирифтем, леки вай ғалаба кард бо як бигем холи вақт кока буд.
ғалаба ба даст овард хитоӣ. Ман ҷои ҳафтумро гирифтам. саҳифае ки буд албатта аз чемпионати ҷаҳон оид ба самбо ва баргашти шумо ба гӯштини ҷудо амдаке боз ҳам мушкилӣ ба вуҷуд наовард, аммо ҳамон қадамҳои қавии шумо дар самти ҷудо чӣ гуна буд? мо аслан дар ҷудо машқ мекардем. Сармураббии мунтахаби ҳамон давра Шодравон акаи Саими Раҳимов будам. мо аъзои дастаи тими ҷудочиён будем. дар ҳамун шароити вазъин буд, ҳамаро равон карда намешуд. мо ҳам дар ҳамун солҳо аз солҳои 93 то 96 90 ҳам дар самти ҷудо баромад мекардем, ҳам дар самти самбо. агар саҳифаҳои тариха дида бурен, ҳамин варзишгароҳе ки иштирок мекарданд, Харило Назриев, Боқиев Алишер, Саидахтам Раҳимов, ҳама ин варзишгаро ҳам дар намуди самбо натиҷаи хуб додаган, ҳам дар намуди ҷудо. ин ҳам саҳифаи хеле шоистаи замони соҳиби истиқлолии кишвар, аввалин қадамҳои шумо дар ин мусобиқот. То андозае мо медонем гаронвазнии ҳарифи шумо аз Корея ба рафти нерӯсанҷиятон ҳам таъсир расонид ва мехостем як саҳифаро бори дигар ёдовар шавем. пеш аз ҳама инам аввалин мусобиқа буд ки чемпионати осиё мо иштирок мекардем. баъд ин пеш аз бозиҳои олимпии Атланта буданд. ин мусобиқа махсус барои ба даст овардани роҳхати олимпӣ буд, ҳамин чемпионати осиё. ҳарифи вақти пеш аз мусобиқа барои гарм кардани бадан чиз кардем, мо машқварзӣ кардем да пеш аз мусобиқа. таваҷҷӯҳ кунем, агар ба рақобати шумо бисёр ҳам лаҳзаҳои нигаронкунанда буданд, чунки ҳарифи шумо ҳам аз шумо бештар аз 40 кило вазнаш тафовут дошт. 경주야, 몰아붙이면 돼. 지금 시도 들어간다고. 자, 그래. 정도. 아, 외국인 잘 잡고. 이거 조금만 더 몰아붙이면 돼. 경주야, 외국을 잘 잡아야지, 외국을. 왼손부터 땡기다가 경주야 몰아붙이면 뒤에 들어간다. 몰아붙여. 몰아붙이라니까. 야, 발치기 때리고 허리를 써, 허리를. 경주야, 너 주먹줄에 다리를 해줘야 된다고. 자, 왼손 당기고 틀 잡아. 안 돼. And the winner of this bout is of Korea. ва хотироти шумо дар бораи ҳамин рақобати аввал? ба ҳар ҳол ман тайёр будам. вай сармураббӣ акаи Саими Раҳимов моро тайёр кардаги буд барои тамрин пешавин бозиҳо ба сари Хосорам сафар карда будем. дар он ҷо қариб 10-12 рӯз тайёрии ҷисмонӣ дидаги будем. ман тайёр будам дар ин мусобиқа. ҳамин ҳарифи ман дар рейтинги ҷаҳонӣ аз аввало буд. ҳамун сабт нишон метиҳад, мутахассисон мегӯянд ман ҳамин муҳорибаро ба фоидаи ман ҳал шудаги буд, не ки доваро камтар ёрдам карданд. ман партов кардам вазари юко додам. баъд дар давоми муҳориба ба ман огоҳии чӯй дода, баробар карда бар ғалабара фикри доваро қадӣ ба Кореяи Ҷанубӣ доданд дар ҳамин муҳориба. ва ҳаракатҳо хеле хуб, бисёр ҳам амалҳо шоён. амон итминон ё боварӣ барои муваффақияти ҳамин даври аввал буд дар ҳамон лаҳзаҳо? ман дар бисёр мусобиқаҳо иштирок кардаги будам. то
این چمپیونات آسیا و تو چمپیونات جهان من در دوره شوروی در بسیار مسابقات بین المللی هم غلبه کردگی بودم بسیار اشتراک کردم تجربه هم بسیار بود من فکر میکنم که ناز گوش تئوری هم خوب بود تئوری هم خوب بود ناز گوشتین گرفتیم همه همون محاربه بودم من تئور که بودم ناز گوشتین گرفتم هراس نداشتم از همون حریفانی که مقصد تجربه قطعی рейтинг қати радабандӣ қати ма боло будан хеле ҳарос набуд хеле чиз набуд манда нокомии аввал албатта шуморо то андозае рӯҳафтода кард аммо роҳи муборизаи шуморо дар ин чемпионати осиё набаст яъне шумо боз ҳам ҳаққи ширкат дар марҳилаи баъдиро пайдо кардед хотироти шумо аз рақобат бо рустам эргаш ман рӯҳафтода нашудам ман барои خودم میدونستم من غلبه کردم در این محاربه برای خودم بر کره نماینده کره جنوبی غلبه کردن این کار آسان نبود من میدونستم غلبه کردم بعد این من 3 بار با میدان برآمدم با نماینده دولت ازبکستان گوشتین گرفتم رستم ارگاشف که همه وای ورزشگران میدونن چقدر وای جایزه دار چمپیونات اتفاق شوروی هم بود چمپیون بسیار ورزشگری بقوت بود من دست بالا شدم در محاربه دوم қисмати охирини рақобат андаке фарқкунанда буд яъне комилан услубҳо амалҳо дигар шуданд дар муқобили паҳлавони ӯзбекистонӣ дар аввал гуфтам усули худро тайёр кардам агар аз аввал то охир ҳам ке гӯштин метам мумкин қуввату таҷрибаи ман намерасид дар охир баъд ман фаъол шудам чихеле ки дар наврод дида истодаем фаъол шудам ва доварон дар ханти тарафи ма ҳал кардан тақдири ҳамин муҳорибара бетаваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати сеюми шумо дар чемпионати осиё дар ҷумҳурии ҳиндустон ки бо намояндаи қирғизистон ба майдон баромадед ин муҳорибаи сеюм аст ман дар пешина муҳорибаи ғалаба кардам бо намояндаи қирғизистон агар ғалаба мекардам барои ҷои сеюм баъд гӯштин мегирифтам барои ман ҳамаи ҳаракатҳоро кардам ки ғалаба кунам ғалаба ба даст омад ба ман ба намояндаи қирғизистон ғалаба кардам ва барои дар оянда барои ҷои сеюм гӯштин гирифтам
чӣ гуна метавонем баён кунем ҳамон нерӯсанҷӣ сеюматонро нисбат ба ду қузмоюи пешина? ҳозир дар ҷудо ҳамагӣ як довар аст дар майдон. вақт 3 нафар буданд. якта дар байн доварӣ мекард, 2 нафарига аз кунҷо тавассути байрақчаҳои махсус. бале ҳамвор нигоҳ мекарданд кадом варзишгари фаул бошанд, тарафи ҳамун даст боло мекарданд. ман ки дар ин муҳориба фаул будам, мақсад 3 довар тарафи ма ғалабаро дод. замина тайёр шуд барои ҷои сеюм гӯштин гирифтан. ин ҳам як саҳифаи таърихӣ аст, барое ки то мо аз чемпионат осиё медал надоштем. медал ягон намуди медал набуд. дар ҳамин мусобиқа ман дар вазни мутлақ гӯштин гирифтам, ҷои сеюмро гирифтам. Саидахтам Раҳимов дар вазни аз 95 боло ҷои сеюмро, 2 медали биринҷӣ мо ба даст овардем. 3 рохати олимпӣ, 3 аввалин бор ҷудочиёни тоҷик 3 рохати олимпӣ ба даст оварданд, ки пасон мо соли 1996 дар бозиҳои олимпии Атланта иштирок кардем. ин ҳама заминаш аз ҳамин чемпионати осиёи Ҳиндустон. ин махсус ҳамин мусобиқа барои ба даст овардани рохатҳои олимпӣ буд. Kalina of Kazakhstan, please ready for qualifying match after the semi-final bouts. чӣ хотирот боқӣ монд аз ин марҳилаи хеле ҳассосе ки мушоҳида кардем? пеш аз ҳама мо аллакай аввалин бор буд дар чемпионати осиё иштирок мекардем, дар бозиҳои осиё ҳам аввалин. ин давлатҳое ки мо мегӯем давлатҳои пештараи собиқ шӯравӣ не, давлатҳое ки дар осиё буданд, баъзе онҳо аз 30 то 40 сол буд ки дар бозиҳои осиёгӣ чемпионати осиё баромад мекарданд, таҷрибаи калон доштанд. баъди вохӯриҳои тасаллубаш ман бо намояндаи кувейт медонистам ки гӯштин мегирам. ман вай муҳорибаи ӯро ҳам тамошо кардагӣ будам, қоғозмониша тамошо кардам. мураббиаш аз давлати Полша буд, мурабби ҳамин кувейт. ваё ҳамаи ҳаракатҳоро карданд. қоғозмони маро мураббиш тамошо карда дидай. вай агар ҳамин медал мебурд ба давлати кувейт, шартномаи ҳамуро бо дароз мекарданд мураббиро. барои ҳамин ҳамаи ҳаракатҳоро карданд ки дар ин қоғозмоӣ ғалаба ба даст биёранд. не ки ман дилам гувоҳӣ медод ки ғалаба мекунам. пеши қоғозмоӣ росташро гӯям, ман барое ки то ин қоғозмоӣ ман бо беҳтарин паҳлавони дунё гӯштин гирифтам. сета мегӯем қоғозмоӣ гузарондам. барои ҳамин боварӣ доштам ғалаба мекунам. хеле боварӣ манда буд. ман медонистам ки агар ман гӯштини нағз намегирифтам, мумкин ки доваро бо монанди ҳамин Кореяи Ҷанубӣ дастгирӣ мекарданд. ин каса барои дар рафти қоғозмоӣ тамошо кунед, қоғозмоӣ рафтаестанд, ман мекунам, мара огоҳӣ метиҳад. огоҳӣ якума дод, огоҳӣ дуюма дод. ман партов кардам, бояд юка медод, кока дод. ман огоҳӣ чӯй доштам. ман агар ки ҳам хел қоғозмоӣ ба охир мерасид, ғалаба тарафи ӯ мешид. барои ман ҳамаи ҳаракатҳоро кардам, фақат ягона роҳ партофти нағз буд. ман ҳамин иҷро кардам, ҳамин усула кардам, партов кардам ва зари додам. баъд ғалаба кардам, сазовори медали биринҷи чемпионати осиё гардидам. ин ҳам аввалин дастовард, ин ҳам аввалин қадам, бале, ин ҳам аввалин умедвориҳо барои олимпиада. баъд байрақи Тоҷикистонро дар ҳамин ҷо баланд бардоштам барои медали биринҷи ма.
First prize goes to чемпионати осиё ҳиндустон соли 1995 хотима ёфт. ҷоми ҷаҳон дар риштаи самбо дар ҳамин сол охири моҳи май сурат гирифт. дар шаҳри нижни новгород рақиби аввалини шумо намояндаи Кореяи Ҷанубӣ буд. хотироти шумо аз ин нерӯсанҷӣ? ин муҳориба барои ҷои сеюм буд. барои ҷои то ин намояндаи Кореяи Ҷанубӣ ман дар 4 муҳориба дастболо шудам. намояндаи Кореяи Ҷанубӣ чемпиони мутлақи Кореяи Ҷанубӣ дар ҳамун намуди бигем миллӣ хичон буд. 148 кило вазн дошт, қадш 198 буд. вазнашам ҳам вазн ҳам бигем ки қад ҳама тарафа аз ман бартарӣ дошт. боз ҳамун дар пеш гуфта гузаштам, махсус барои бо қоғозмоӣ кардам ман усули худро тайёр кардам, ҳамонро истифода бурдам, дар охир партов кардам, бо ҳисоби 6/5 дастболо шудам, соҳиби ҷоми медали биринҷи ҷоми ҷаҳон гардидам. заминаи воқеии рушди бемайлони варзиш алалхусус паҳлавониву майдондорӣ дар соли 5-уми истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон авҷи тоза касб намуд, ки инро метавон аз иштирок ва натиҷаҳои мусбати дастаи самбои Тоҷикистон дар чемпионати ҷаҳон соли 1996 собит намоед. рақобати шумо дар сабқати нимманиҳоӣ бо Гамхиташвили бисёр ҳам мураккаб сурат гирифт. хотироти шумо аз ҳамин лаҳзаҳои тарихӣ? ҳамин мусобиқа барои варзишгарони мо бисёр мусобиқае бигем ки нағз омад. 96 сол бинем ки ҳамун рӯзи ҳамин дагуштини самбо ҳамин вохӯриҳои финалӣ бегоҳ мешуданд. вақте ки бегоҳ ба зал даромаданд, мухлисон аз тамоми ҷаҳон дар ӯ иштирок мекунанд, ҳам мухлисон ҳам намояндагон. 3 вохӯрии финалӣ буд. вазни 90 рӯйхат пешакӣ мебарад рӯйхати варзишгарон. дар рӯйхат вазни 90 кило Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Харило Назрӣ бо намояндаи Ӯзбекистон. вазни 100 кило Тоҷикистон, Россия. ман дар вазни 100 кило гӯштин гирифтам.
9 кило ман вазни худо дар мусобиқа сабук кардам. Тоҷикистон, Россия, вазни Тоҷикистон, Украина. Яъне се та варзишгари вазни Тоҷикистон. ҷуфти сеюм Саид Аҳтам буд. Саид Аҳтам Раҳимов бо намояндаи Украина. Дар се вазни намояндаи Тоҷикистон ба вохӯри финалӣ бурданд. Як дастовардҳои беҳтарин барои варзишгарони мо буд. Дар ин мусобиқа ман дар ниманиҳоӣ бо чемпиони қаҳрамони ҷаҳон Иван Гамхиташвили гӯштин гирифтам. Ростига ман худам боварӣ надоштам ки ғалаба мекунам. мухлисонам ҳамун намояндаи тими худам қадар боварӣ надоштам ғалаба мекунам. ҳисоб 1-1 анҷом ёфт. охирон ки ман партов кардам сифати имтиёзҳо дар самбо ҳам хеле қонун аст. каси охирон партов кунад ғалаба ба ҳам дода мешавад. ман ба бигем қаҳрамони ҷаҳон ғалаба кардам. соҳиби медали нуқра шудам. Хайрулло Назиев ҳам медали нуқра гирифт. Саид Аҳтам Раҳимов ҳам медали тилло гирифт. Дар як мусобиқа 1 тилло 2 медали нуқра. ин бисёр дастоварди баланд аст барои давлати мо, барои миллати мо. замони муваффақияту муборизаҳо бо абармардон ва чеҳраҳои саршиноси сайёра ҳам пушти сар шуд ва баъдан шумо ба майдони набард миёни собиқадорон пардохтед. яъне чун таваҷҷӯҳ ба чемпионати ҷаҳони самбо соли 1999 кунем дар кишвари Малта, ин ҳам боз ҳам як қадами устувор дар ҷабҳаи комёбии самбои тоҷик буд. дар ин мусобиқа сафарбар шудем. ман дар синни соли 35 то 40 сола гӯштин гирифтам. дар ин ҳайат Назиев Хайрулло ҳам буданд. Сайд Маҳмуд Муҳаммадрасулов ҳам иштирок карданд. дар ин мусобиқа иштирок кардем. баъди ҷамъбаст кардани бигем вақте ки аз варзиш ман рафтам, аз мусобиқое ки барои бозиҳои олимпӣ осиёгӣ син сол ки расид, бояд варзишгар ҳамун сари вақт аз ҳамин бигем бо обрӯи нағз бояд равад. вақте ки ман соли 1996 охирон бор медали нуқра гирифтам ҷоми ҷаҳон, ба ҳамин бигем ки ҳаёти варзиши ман тамом шуд. баъд соли 1999 бо ҳамуро ҳам варзишгарон рафиқон маслиҳат доданд ки як бор бояд иштирок кунед дар ин мусобиқаи собиққадорон нест. номи мусобиқа чемпионати байни устодон аст. мастерс турнир. яъне ки пешина варзишгарон ки қаҳрамони ҷаҳонанд, Европа ва Осиё ҳамё гӯштин мегиранд. бо намояндаи Россия гӯштин гирифтам, бо намояндаи Франсия гӯштин гирифтам, намояндаи Испания гӯштин гирифтам. дастболо шудам. дар вазни 100 килограмм чемпиони ҷаҳон шудам байни устодон дар ҳамин мусобиқа. дар шаҳри Валета, ин пойтахти давлати Малта мебошад. охирон мусобиқае ки ман иштирок кардам. Таджикистан. Смена бригады судей. бисёр ҳам хотирот нек аст. фикр мекунам ҳамон як таҷрибаи ғании мусобиқаҳои дигар, ҳамон хомиҳое ки пухта шуданд, ҳамон мушкилиҳое ки паси сар шуданд, аллакай ин ҳам дар миёни устодон як мавқеи шоиста дошт. синни соли 35-40 сола баъдеш варзишгарони касбианд.
از 35 تا 40 سال خیلی 50-60 ممکن از 35 40 سال بعضیش در مسابقه همی آسیایی و جهانی هم گوشتین میگرفتن بین چیزا میگم ورزشگر کسبی بودن بسیارشون. این میدان از میدان‌های نبرد منتخب‌های اصیل و بزرگسالان کشورهای دیگر تفاوت داشت؟ فرق میکرد. بعد از این من تماشا کردم، بعد این مسابقه نگفتن نموند، من با پرزیدنتی فدراسیون بین المللی سامبو در بگیم شهر سالونیکی گریتسیا و خوردم، شهردنامه امضا کردم که همین مسابقه همین استادان بین استادان رو یه بار در تاجیکستان گذرانده شود. گفته ما همین با بگیم که با پیشنهاد من شهردنامه امضا کردم، اوچن در کمیته المپیک کار میکردم. سال 2004 شهر ترسانزاده ما این مسابقه در شهر ترسانزاده گذراندیم. 19 نفر سابق قهرمان جهان شد. جایزه به دست آوردن. بله. خب خوشبختی است، چون ما هم یک فرصت یافتیم همان صحیفه های خاطرات شما رو هم ورق‌گردان کردیم. برای تشریفتون تشکر میگوییم و البته ناگفتنی ها باز هم توصیه هایی که برای فردای پهلوانان داشته باشید امکان دارید. پیش از همه رحمت برای دعوت بسیار یادآوری کردیم. فکر میکنم چند سال من جوان شدم ده یادآوری کردیم، دیدیم به خاطر آوردیم یادیم. پیش از همه با ما میگم که ورزشگران خود در دوره صاحب سابقه مملکتن ورزش میکنن با مسابقه بسیار امتیازهای کلان است. شکرانه استقلالیت کنن، تینجی امانی یه مملکت کنن، مهنت کنن، همه با راه مهنت میشد. مهنت کنن بیرق برداری بگیم که ملت تاجیک و دولت تاجیکستان در عرصه بین الخلقی شوند. سلامت باشین برای دعوت. چونین ابرمردان گوشتین در تاجیکستان خیلی زیادند. تاریخ دوباره ثابت نمود که ما صد سالهای زیاد صاحبی این گوشتین اجدادی سنتی گوشتینگیری هستیم و این عنعنه در تاجیکستان میراثی است. در نشر بعدی اولین جایزه‌دار بازی‌های آسیایی شهر خیراسیمه ژاپنیا خیرالله نظریف را دعوت می‌نماییم.